Маошо камтар ку нисбатан. Инҷа, мисол, як соҳиби хона дар шудан ва ё, мисол, ҷавонам мехоҳанд зиндагишон беҳтар кунад. Кор дар тамоми дунё ҳаст. Дар тамоми дунё ин гардиши аз ҷо ба ҷои дигар гузаштани мардум ҳаст. Не ин ки на танҳо Тоҷикистон, дар тамоми дунё ҳам хел аст. Дар Русия мисол мераванд, дар дигар давлатҳои Европа, Америка мераванд. Тоҷикистон ватан ман. Ман зиндагиам инҷа кардезам, ба як ойлике ки ҳастай, ба ҳамон қаноат кардам, қаноат кардам. Хай, ман ҳамин комбинати орди шаҳри Душанбеда кор мекунам, 2000 сум гирифта истам. Шаш дар оила шаш кас ҳастем. Хай, вай бо ҳамон урисӣ карда гӯем, ҳамон мнение ҳамон шахса ки вай чӣ фикр дора. Мумкин ки вай зиндагӣ бо беҳтараш мефора, вайш мефора. Ай мо шукр, ки Тоҷикистон тинҷай, зиндагӣ хубай. Ҳар кас Тоҷикистонда метавонад ки зиндагӣ кунад, беҳтарина. Ягон хай зиндагӣ ҳамун даври шӯравӣ мо зиндагии хубам надоштем, он қадаре ки вай буд. Хай, баъзе шароитҳое буданд, ки духтуришу, мактабашу вайош бепул будан, имконияти ба мардум яке буд. Хай, камтар осонтар буд. Зиндагии хубтар меояд, бояд сатҳи зиндагишон бештар шавад, охир беҳтар шавад. Ҳар зиндагӣ, касе ки пули нағз кор мекунад, зиндагиш хуб аст. Бисёр одамо ҳастанд, ки зиндагишон фақат барои рӯз гузарондан мегузарад, тамом. Бе шавҳар бигарданд, озод зиндагӣ мекунанд, кор кунад, баъзеҳошта ҳамин маблағ рои равон кунад, дигар мегарданд. Ҳам занако шавҳар. Хел ай зиндагӣ да ҳама қиин да. Ҳозир ҷудоям қиин ҳами Тоҷикистонда зиндагӣ кардан. Ҳама чи қимат, ҳами хел вай, пенсияҳо кам, ҷудоям кам пенсия метиҳанд. И Россияда чӣ хел хушрӯ пенсия метиҳанд, инҷода ҷудоям кам, 200 сом, 150 пенсия метиҳанд, як халта орд наметиҳанд. Вайда чӣ кор кунанд? Ба ҳами хел маҷбур меранд. Дарси хориҷ нисбатан ба иҷа хубтара. Хориҷда дарси унҷа барои дарс зиёдтари одамо тарк мекунанд. Баъд дуюмаш, барои корам сабаб шида метавонад. Мисол, ойлике ки иҷа метан, хай, буқа ойлики рам неста, гуфти гапҳо, барои ойлика метавонад тарк кунад. Баъд сеюмаш, хай, барои дида накун. Ба Тоҷикистон чӣ мемонад? Дар Тоҷикистон онҳое мемонанд, ки натавонистанд ба хориҷ раванд. Ин албатта оқибати бад дорад. Одатан онҳое мераванд, ки метавонистанд дар кишвар ба ҷое бирасанд, аммо шояд ба онҳо чунин имконият фароҳам оварда нашуд. Ба ин далел ба кишваре рафтанд, ки ин чиз барояшон муҳайё гардид. Умедворам, онҳое ки ин ҷо монданд, ватандӯстоне ҳастанд, ки барои рушди кишвар талош хоҳанд кард. Поэтому остается только надеяться, что те люди, которые остаются здесь, будут все-таки более патриотичны. Занҳо мемонанд, дига ҳама мардакам Москва данох, Москвада кор карде. Занам нест, э, мардак нест дарам тоҷик. Бо ҳами зимистон шуд, бо гашта миян, кор мекунам, бо зимистон шуд, гашта миян.